андози амволи ғайриманқулро бисёр осон ҳисоб намоед. Ба сомонаи Кумитаи andoz.tj ворид мешавем. дар қисмати поёнии сомона ба бахши ҳисобкунаки андоз ворид мегардем. дар ин бахш ҳисоби андоз аз даромад, воситаи нақлиёт, амвол, истифодаи замин, патент ва андози ягона имкон дорад. мо андози амволро ҳисоб мекунем. дар ҷои масоҳати манзили худро менависем. шаҳр ё ноҳияе ки манзил ҷойгир аст интихоб менамоем. тукмаи ҳисобкуниро пахш мекунем ва андози ғайриманқулро барои мо ҳисоб мекунад. агар мехоҳед дар бораи чӣ тавр ҳисоб шудани он маълумот ба даст доред, тафсилотро пахш кунед ва муфассал маълумот гиред. боз дар бораи кадом навъи андоз мехоҳед маълумот дошта бошед, дар шарҳ нависед.